Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк монем дӯстон, дар комментария хонаро баҳогузорӣ менамоем. мағозаи фурӯшӣ, дачаи фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ дошта бошен, дар номерҳо муроҷиат кунем, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. айни ҳол дӯстони азиз, мо қарор дорем дар ноҳияи Сино, бозори Балх, кӯчаи Арбобхотун, рӯпарӯи бозор, ана бозори Балх дӯстон, хонаи фурӯшӣ дар ана ҳамин тараф ростаки 800 метр роҳ то даруни хона дӯстон. ҳозир аз пеш рафта ба навор мегирем. 4 сотиқ замини, 6 дар хона, 240 квадрат септик дӯстони азиз, бари смен фурӯша. Фоқати ростаки 800 метр роҳ мешавад дӯстони азиз. то охири видеоро тамошо кунем, маълумоти бештара номерои соҳибмулка мемонем медиҳад дӯстони азиз. хоб дӯстони азиз, ана ба тарафи кӯча дар омадем. хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст дӯстони азиз, назабораш фасад, ана ҳамин хонаи фурӯшӣ. аз ин тараф бошад дӯстон мактаб Садик, ягон 500-600 метр роҳ то мактаб Садик аст дӯстон. аз ин ҷо гуфтем 800 метр то шоҳроҳи Калон. хоб ҳозир дар омада полни навора то охириша тамошо кунем дӯстон. полни ба навор мегирем, номерои соҳибмулка мемонем, занг мезанем, маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад. чор сотиқ замин гуфтем, обши 6 дар хона. нигоҳ кунем, замини ҳамвор, аз тарафи дасти рост дарвоза дар омадем, як ҷои мошинмонӣ мешавад дӯстон, як гараж. аз ин бар бошад дӯстон дарахтҳои мевадиҳанда, як боғ аст дӯстон, дарахти зардолу, олуча, гелос, нок, себ, чанд намуд дарахтҳо. ростаки бино бошад дӯстон, ҷои ошхона, дедонхона, ҳоҷатхона, аловхона. аз ин бар бошад як бинои дуошёна, 3 дар хона дар дуюм ошёна ва 3 дар хона дар якум ошёна дӯстони азиз. аз сари роҳ ба навор мегирем. якум хона, обши 240 квадрат, обши ба бинои аловхона ва биноовқатӣ. хоб сари роҳ аз тарафи дасти рост гуфтем ки якум хона, ана ҳамин зал аст дӯстон, меҳмонхона. хонаҳо бе чизу чора фурӯхта мешавад дӯстони азиз. аз тарафи дасти рост якум хона, дуюм хона, ростаки як тиреза аз тарафи пушти бино бигем. хоб аввалан мебарем ба дуюм ошёна, баъдан ҷои дедонхонаро ба навор мегирем. якум хона дар дуюм ошёна, спални,
дуюм хона зав аст, зали занона, меҳмонхонаи занона аст дӯстон. сеюм хона. дӯстони азиз, обши 6 дар хона шуд. хуб, ба бинои дигар мезгарем дӯстон. Дар ин ҷорам як ҷои агар рӯча кардагиам, обаш дӯстон об ҳаст, свет ҳаст, ягон мушкилӣ нест. аз тарафи дасти рост якум ҳуҷра кухня аст дӯстон. дуюм дар бошад ҷои алобхона, дидонхона ва гардироб. сеюм дараш дӯстони азиз ҳоҷатхона. чормаш бошад ҳамон. панҷумаш ҷои ҳезумхона дӯстони азиз. хоб, ҳамаашро ба навор гирифтем. як боргар такрор мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Сино, бозори Балх, кӯчаи Арбоб Хотун 3, 4 сотиқ замин, обши 6 дар хона, 240 квадрат. ана ҳамин бино ва ду бинои ошуна, обши 240 квадрат. септик, об, свет ҳаст дӯстон. 800 метр аз шоҳрои Калон, аз пеши бозор то даруни ана ҳамин хона, 600 метр роҳ то пеши мактаб, масҷид. нархи ин хона дӯстон $190,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. муомила дорад дӯстон. номерҳо барои тамос 907 14 80 40. як номери дигар ватсап аст дӯстон 400 73 869. дар ана ҳамин номер ватсап метавонен тариқи ватсап нависен дӯстон. маълумоти пурра ин хонаро боз соҳибмулк медиҳад. хоб, раҳмати калон барои диққат. нафароне ки хонаи фурӯшӣ дорен дар рақамҳои поён буда муроҷиат кунен. ватсапам ҳаст дӯстон. ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. дар канал обуна мешавем, лайк мемонем дӯстон. то навори оянда.